Вы сами, если бы, скажем, у вас были две сына или две дочки, как бы поступили? Вы бы родили еще? Ну, третьего, да, мы еще подумаем. Угу. А почему только три, не четыре, не пять? Мне сейчас уже время такое, детей надо вырастить, им надо дать образование, обязательно они должны быть выше образованы. Поэтому, а когда детей много, тяжело их растить, сейчас все дорого. Шашта дорум, се, я бачам чор гудак дорам, я бачам сета дорам. Я ҳавлида шиштагӣ. Масалан, шумо шаш фарзанд доред, дар ҳамин шароити ҳозира чӣ хел аст зиндагитон бо фарзандои зиёд? Зиндагӣ иш чорта, иш сета, ай худам ё шашта дар як ҳавли куни мург зиндагӣ дорум. Ҷон танг, бачаҳо рӯи кор неки, мисол ки ва ё ҳидаи замин кунанд, ҳидаи хона кунанд. Қин. Апаҷон, агар масалан шумо аз қабл медонистед, ки зиндагитон қин мешавад, шаш фарзанда таваллуд мекардед? Акай, куҷо медонем, ки қин мешавад? Ӯ давр, хи даври, ё ки чиз бо туни таваллуд кардан, бо мисол пул медоданд, чиз медоданд, мисол ки духтур ҳама чи осонҳои қин, албатта.